раҳбарияти сафорати Амрико дар Душанбе ба нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон ба маблағи 6 миллион доллари амрикоӣ кумак тақдим кард. ин кумакҳо аз 15 адад мошин, таҷҳизоти алоқа ва камераҳои гармидиҳӣ иборат аст. Элизабет Миллард, сафири Амрико дар Тоҷикистон, таъкид кард, ки ин кумакҳо дар амри мубориза зидди қочоқчиёни маводи мухаддир дар марзҳои Тоҷикистон хеле кумак хоҳад кард. ҳар як нафар медонад, ки таъсири маводи мухаддир ба ҳама кишварҳо фавқулода хатарнок аст. маводи мухаддир боиси ба ҳам задани иқтисод, сиҳатӣ ва низоми маориф мешавад. маводи мухаддири муртабит ба терроризм метавонад тамоми минтақаро бесубот кунад. бо ҳамин сабаб ҳам Амрико бовар дорад, ки талошҳои зидди террористии қавӣ дар Тоҷикистон метавонад амнияти Осиёи марказиро таъмин кунад. ба намояндагӣ аз ҳукумати Тоҷикистон дар ин маросим раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ Саймумин Ятимов ва ҳукумати Амрико барои тақдими ба гуфтааш тӯҳфаи ҳақиқӣ ва саривақтӣ ба сарҳадбонони Тоҷикистон ташаккур кард ва таъкид кард, ки кумакҳои Амрико дар марҳилаи ба гуфтаи ӯ ҳассоси имрӯза аҳамияти хос пайдо мекунад. ман таъкид месозам, ки қувваҳои террористӣ, экстремистӣ намунаи сиёсати байнулхалқӣ ҳаст. дар дараҷаи байнулхалқӣ ин кор карда мешавад ва Штатҳои Муттаҳидаи Амрико маҳз бо эҳсоси ана ҳамин муҳимият ба мо ва мардуми тоҷик дар лаҳзаи бисёр ҳассос кӯмаки худро дариғ надоштанд ва дариғ намедоранд. Ятимов бо таъкид ба кӯмакҳои беғарази Амрико ба Тоҷикистон ва махсусан ба сарҳадбонони тоҷик дар 10 соли ахир гуфт, ҳукумати ин кишвар дар сохтани дидбонгоҳҳои сарҳадӣ аз ҷиҳати техникӣ мустаҳкам кардани қушунҳои сарҳадӣ кӯмакҳои зиёд мекунад. Вай гуфт, ки ин кӯмакҳо на танҳо барои таъмини амнияти Тоҷикистон, балки тамоми минтақа муҳим мебошад. чунки Тоҷикистон бо ҷумҳурии исломии Афғонистон дар ҳудуди зиёда аз 1400 километр марз тӯлонӣ дорад ва мо муътақид ҳастем, ки воқеое ки имрӯз дар марзҳои мо мегузаранд, онҳо дар танҳоӣ пешгирӣ карда намешаванд. ишораи раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ ба он буд, ки 2 ҳафта зиёд аст, ки бархи гурӯҳҳои шӯришӣ қаламравҳоеро дар наздикиҳои марзи Афғонистон бо Тоҷикистон зери назорат гирифта, даргириҳои миёни нирӯҳои ҳукуматии Афғонистон бо шӯришиён ҳамоно идома дорад. дар маросими тақдими кӯмакҳо ба раҳбарияти нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон, сафири Амрико аз ҷумла ба таври мухтасар таъкид кард, ки дар ин охирҳо иҷрои бархи тарҳҳои сафорат дар ин кишвар бо мушкилӣ пеш меравад. мехоҳам таъкид кунам, ки иёлоти муттаҳидаи Амрико мехоҳад ин ва дигар барномаҳои кӯмакаш дар Тоҷикистонро идома диҳад, ҳатто агар буҷааш каме ихтисор шуда бошад ҳам. вале дар ин охирҳо мо дар амри ироаи кӯмакҳоямон дар бахшҳои дигар бо баъзе муонеаҳо дучор мешавем. умедвор ҳастем, ки ин садҳо бекор карда шуда кӯмак ба онҳое, ки ба ин ёриҳо ниёз доранд, ворид мешаванд. ҳарчанд дипломати баландпоя шаҳр надод, ки манзураш аз монеа ва садҳо чист, як масъули сафорати Амрико дар Душанбе баъдан ба радиои Озодӣ гуфт, ки сухан аз тарҳҳои марбут ба маориф меравад. ин барои нахустин бор аст, ки дипломати Амрико дар бораи вуҷуди монеаҳо дар амалисозии барномаҳояшон дар Тоҷикистон ҳарф мезананд. Амрико таъкид мекунад, ки дар давоми 25 соли ҳамкориҳои ду кишвар баъди касби истиқлолияти Тоҷикистон, Амрико ба ин кишвар дар ҳаҷми умумии 1.8 миллиард доллар кӯмак кардааст, ки аз маориф то кишоварзӣ ва таъмини амниятро дар бар мегирад.